дар дунёи мо бисёр ҳастанд он чизҳое ки мо онҳоро ба чашми худ дида наметавонем. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатовари дигар баҳри шумо. Марҳамат, тамошо кунед. ин видеоро бошад дӯстон, ду ҷавони блогер дар Мексика дар як қабристон ба навор гирифтанд. Шумо дӯстон бинед ки дар ин ҷо чӣ гап мешавад. онҳо дар як муддати кӯтоҳакак як овози хелоам аҷибро мешунаванд ва ба сӯи ҳамин овоз ҳаракат мекунанд. ¿Qué quieres, niño? Vete a la chingada. ¿Qué chingados? No seas mamón, güey. дар як лаҳзаи кӯтоҳакак дар камераи онҳо чизе ба мисли ҷин бо либосҳои сиёҳ як худашро намоён мекунаду боз чӣ хеле ки пайдо шуда буд ҳамон хел нопадид мешавад. Mucha energía vagando por todas las tumbas, por todo el sitio, tratando de jugar. соҳиби ин ролик худаш мегӯяд ки ман дар аввал инро пай набурдам ва вақте ки мо ба хона омадем баъдан ин роликро тамошо кардем ва дидем ки дар он ҷо чизи ғайриоддӣ афтидааст. лек вақте ки ман ба ин қабристон даромадам, ман ҳис мекардам ки гӯё аз қафои ман касе маро таъқиб мекард. дӯстон, дар бораи ин ролик комментаторҳо мегӯянд ки ин ролик фейк аст, аммо баъзеашон пайдо мешавад мегӯяд ки ин дар ҳақиқат ҳақиқӣ аст. аммо ба гуфти шумо чӣ? ин видеоро бошад дӯстон, як блогер аз Арабистони Саудӣ ба навор гирифтааст. ин блогер худаш мегӯяд ки дар бораи ин ҷои кӯҳна ба ман хело гапҳои зиёд гуфта буданд ва ман хостам ки худам ба ин ҷо биёям ва дар ин ҷо дар ҳақиқат ягон чиз ҳаст ё ин ки на. ва вақте ки ман ба ин ҷо омадам, гӯё ин ки дар даруни ин ҷои кӯҳна касе алоб дар медод ва аз дарун садоҳои хелоам тарснок меомад. ولعت. بسم الله. ايه بسم الله الرحمن الرحيم. طب شو بتعمل انت؟ شو بتعمل؟ شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طب هي طفيته. أنا جاي أسألك سؤال. طب أنت طب ليش ريحة النار عندك قرب؟ чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида истодаем дӯстон, ин махлуқ якчанд маротиба ба сӯи ин мард бо овози хелоам баланд чизе мегӯяд ва баъдан нопадид мешавад ва ин мард аз тарси хелоам зиёд зуд аз ин ҷои кӯҳна мегурезад. ايش هذا اللي ماسكه؟ بسم الله. شو؟ اقسم بالله العظيم. бисёр аз комментаторҳо мегӯянд ки ин дар ҳақиқат ҷин буд ва боз баъзеашон мегӯянд ки ин блогер бояд ки ба ин ҷо намеомад, барои он ки ин махлуқ дар танҳоӣ буданро мехоҳад ва метавонист ба ин мард ягон зарар расонад. ин видеоро бошад дӯстон, дар Китай ба навор гирифтанд. ин кӯдак худаш мегӯяд ки ман мехостам танҳо хонаи худамонро ба навор гирам
лек бинед дӯстон ки дар як муддати кӯтоҳакак дар оинаи ин хона чизе аст ба мисли ҷин ва ба инҳо як назар мекунаду боз нопадид мешавад. ин видеоро бошад дӯстон ду ҷавон ба навор гирифт. Ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки мо хостем тамоми шабро дар ин ҷангал рӯз кунем ва ин ҷавонҳо дар ин ҷангал мегаштанд камераи худро гирён монда ва дар як муддати хелҳом кӯтоҳакак бинед дӯстон ки дар пеши онҳо чизе ба мисли як духтар роҳ мерафт ва онҳо дар аввал хаёл карданд ки ин духтар аст, лек ин духтар набуд ва ин махлуқ якчанд қадам роҳ рафту дар таги як дарахт ба зону зад. Haciendo? ¿Vives aquí en la comunidad cerca? Quiero ayudarte. ¿Qué? Dime tu nombre. ¿Por qué haces todo esto? ¿Por qué hacen todo esto? ¿Por qué es todo esto? No te quiero hacer daño. ¿Me estás amenazando? Pero no quiero hacerte daño. ¿Hay alguien más contigo? ¿Hay más? ¿Muchas más qué? Muchas más que... Escuchen. Escuchen, escuchen. ¿Muchas más qué? ¿Por qué te burlas? дар аввал ин ҷавон хост ки бо ин духтар сухан кунад, лекин ин духтар нахост. Фақат ба ин писар мегӯфт ки онҳо меоянд, лек кӣ меояд инаш номаълум аст. ва вақте ки ин писар аз ин ҷо рафтанӣ мешавад, аз даруни ҷангал овози хелоҳам бадҳайбате меояд ки ин овоз ба овози ягон ҳайвон монандӣ надошт. ¡Ay, cabrón! Ya me voy. Ya me voy, ya me voy, ya me voy. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.